сархати хабарҳо. изҳори ҳамдардии сафорати тоҷикистон дар русия ба пайвандони муҳоҷири фавтида. писари дуюми Толиб Айёнбеков ба 12 соли зиндон маҳкум шудааст. наҷоти писарбачае ки мехост худро аз ошёнаи чорум ба поён партояд. рӯз ба хайр бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 9 август аст. сафорати тоҷикистон дар русия ба хонаводаи ҷавони 21-солаи тоҷик ки 2 рӯзи пеш ҳангоми анҷом додани корҳои таъмирӣ дар як ҷойи канализатсионӣ воқеъ дар кӯчаи Краснодарскаи минтақаи Люблинои шаҳри Москав ба ҳалокат расид, изҳори ҳамдардӣ кардааст. сафора дар сомонаи расмии худ навиштааст барои расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба наздикону пайвандони фавтида омода аст. ҳодиса рӯзи 7 август дар минтақаи Люблино рух дод ки 13 коргар ҳангоми анҷоми корҳои таъмирӣ дар як ҷойи канализатсионӣ дар кӯчаи Краснодарская бар асари боришоти зиёд ба даруни он афтоданд. 6 нафари онҳо тавонистанд мустақилона берун шаванд. 4 нафари дигарро наҷотбахшон ки дар ҷои ҳодиса омаданд берун кашиданд. аммо ҷасади 3 муҳоҷирро ки 2 нафари онҳо шаҳрвандони Қирғизистон ва 1 нафар аз Тоҷикистон буданд, рӯзи 8 август пайдо карданд. дар минтақаи Люблинои шаҳри Москав ки бозорҳои бузургтарини ин шаҳр дар ҳамин минтақа ҷойгир шудааст, шумори зиёди муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ аз ҷумла аз Тоҷикистон низ кор мекунанд. бархе аз сокинони ҷамоати чоркӯҳи Исфара мегӯянд соати 10 шаби гузашта тиркушоии давомдори нерӯҳои сарҳадии Қирғизистон дар баландии Қуммазор мавзеи табобатии онҳоро нигарон кардааст. то кунун сабаби аслии тиркушоӣ аз тарафи мақомоти Тоҷикистон ва Қирғизистон шарҳ дода нашудааст. як намояндаи ҷамоати чоркӯҳи Исфара рӯзи 8 август ба Радиои Озодӣ гуфт, дар ин тиркушоӣ ҳеҷ кас зарар надидааст, вале интизоранд ки мақомоти Қирғизистон сабаби тиркушоӣ шарҳ медиҳанд. садҳо нафар сокинон дар тобистон барои истироҳату табобат ба Қуммазор ки регу оби табобатӣ дорад меоянд. дар моҳи марти соли равон дар мавзеи Дусанга ки қирғизҳо онро икиташ ном мебаранд, тирпаронӣ рух дода буд. ин макон наздик ба Қуммазор аст. мақомот гуфта буданд ки он вақт тирпаронӣ 2 соат давом карда буд. дар рафти тирпарониҳои дутарафа мувофиқи маълумоти ғайрирасмӣ 3 низомӣ, 2 марзбони қирғиз ва 1 марзбони тоҷик ҷароҳат бардошта буданд. аксари хати марзи Тоҷикистону Қирғизистон аломатгузорӣ нашудааст. дар ин нуқтаи баҳсӣ зуд низоҳо сар мезананд. ҳасаналӣ абдураҳмонов писари дуюми Толиб Айёнбеков фармондеҳи собиқ ва аз афроди бонуфуз дар Бадахшон ба 12 соли зиндон маҳкум шудааст. мақомот ҳукми писари Айёнбековро ҳанӯз шарҳ надоданд, вале бино ба манбаъҳои Радиои Озодӣ ҳасаналӣ абдураҳмонови 25 сола ба авбошӣ, ғайриқонунӣ нигоҳ доштани силоҳ, ҳамчунин ба узвият дар гурӯҳи ҷиноятӣ гунаҳгор дониста шудааст. ҳасаналӣ абдураҳмонов ҳамроҳ бо бародари калонияш Ғуломалӣ рӯзи 23 июл дастгир шуда буд. ӯ дар додгоҳ иттиҳоми эълоншударо қабул накардааст. дасти кам 2 манбаи Радиои Озодӣ гуфтанд, додгоҳи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рӯзи 5 августи соли ҷорӣ Ғуломалӣ Абдураҳмонов писари калонии Толиб Айёнбековро ҳамроҳ бо Хайримамад Дӯстмамадов ва Аслан Гулобов сокинони шаҳри Хорух ба ҳабси умрбод маҳкум кардааст. худи Толиб Айёнбеков рӯзи 11 июни имсол дар Хорух дастгир шуд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ӯро ба ҷиноятҳои вазнин ба мисли куштор, авбошӣ, ғоратгарӣ, қочоқи маводи мухаддиру силоҳ ва барангехтани кинаву адоват гумонбар донистанд. аз он замон то ҳоло назари наздиконаш маълум нест. Аслиддин Достиев, хабарнигори тоҷик ки бо нашри мақолаҳои интиқодияш дар матбуот шинохта мешавад, шоми 8 август дар синни 64 солагӣ дар бемористони вилоятии Кӯлоб даргузашт. дӯстонаш гуфтанд ки меъдаи ӯро рӯзи 4 август ҷарроҳӣ карданд, вале пас аз ҷарроҳӣ дигар ба худ наомад. солҳои ахир ӯ бемор буд. Аслиддин Достиев ки аз минтақаи Кӯлоб солҳо барои нашрияҳои кишвар матлаб менавишт, бо ҷасорати хосаш фарқ мекард. Аслиддин Достиев то 1 ҳафтаи қабл аз марг барои расонаҳои маҳаллӣ кор мекард. ӯ даргузашта дар Радиои Садои Хӯросон, Радиои Имрӯз, Нашрияи Рӯзи Нав, Миллат, ССР, Пайк, Оҷонсии Хатлонпресс ва Варорот кор кардааст. соли 2005 мақолаҳояш ҳамчун беҳтарин намунаи ҷасорати журналистӣ дар китоби ҷасорати журналист ки бо кӯмаки Созмони амният ва ҳамкории Аврупо таҳия гашт нашр шуданд.
дар 3 моҳаи ахири соли ҷорӣ шумори муҳоҷирони корӣ ба Русия ворид шуда беш аз 3 миллион нафарро ташкил додааст, ки аз 3.1% аз соли гузашта бештар буда, нишондиҳандаи рекордӣ дар 6 соли ахир аст. Бино ба маълумоти шабакаи аудитории консалтингии Fine Expertise, ки дар ихтиёри хабаргузории ТАСС қарор гирифтааст, 3 моҳаи аввали ҳамин сол 416 миллион хориҷиён дар маҳалли будубош худро сабти ном карда, бештар аз 3 миллион нафарашон ҳадафи сафарро кор гуфтанд. Шумори муҳоҷирони корӣ дар 3 моҳаи аввали соли равон нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 234 миллион нафар ё 3.1% будааст. гуфта мешавад 49% муҳоҷирони корӣ шаҳрвандони Узбекистон ва тақрибан 31% шаҳрвандони Тоҷикистон буданд. 1.7% ё худ 54 000 нафар ба кишварҳои пасошӯравии собиқ бо шумули Чин рост омадааст. имдодгарони Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон писарбачаеро, ки мехост худро аз ошёнаи 4 ба поён партояд, наҷот доданд. ин кумита хабар додааст, ки ҳодиса дар кӯчаи Алишер Навоии пойтахт рух додааст. фавран ба ҷои ҳодиса дастаи наҷот фиристода шуда, имдодгарон бо истифода аз тирезаҳои ҳамсоя ӯро наҷот доданд. маълум шудааст, ки волидони ин писараки 8 сола ӯро дар хона танҳо монданд ва чун аз хоб бедор шудааст, дарро баста дидаву худро танҳо ёфта тарсидааст ва хостааст аз тиреза худро ба поён ҳаво диҳад. писарбачаро ба кормандони милитсия супориданд ва онҳо ҳоло сабабҳои ин ҳодисаро муайян мекунанд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба волидон муроҷиат мекунад, ки фарзандони ноболиғи худро ҳаргиз дар хона танҳо намонанд. вазорати дифои Толибон бори дигар аз Тоҷикистону Узбекистон хост чархболҳоеро баргардонанд, ки моҳи августи соли 2021 ба ин ду кишвар бурда шуда буданд. Иноятулло Хоразмӣ, намояндаи вазорати мудофиаи ҳукумати Толибон, гуфт Кобул чархболҳоеро рабудашударо ба зудӣ ба даст меорад. дар ин бора расонаҳои Афғонистон рӯзи 8 август иттилоъ доданд. дар ҳамин ҳол бархе аз таҳлилгарони афғонистонӣ мегӯянд, то замоне ки ҳукумати Толибон аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф нашавад, баргардонии чархболҳо имкон надорад. низомиҳои афғонистонӣ бо ин чархболҳо моҳи августи соли 2021 замоне фирор карданд, ки ҷангҷӯёни Толибон Кобулро ғасб карданд. моҳи январи соли ҷорӣ низ Толибон аз Тоҷикистону Ӯзбекистон хоста буданд чархболҳоро баргардонанд. мақомоти Ӯзбекистон гуфтанд чархболҳоро ба мақомоти Амрико бармегардонанд. бахши як рӯзи таърих тақдиматон мешавад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 9 августро фаро мегирад. 9 август 9 августи соли 2002 вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон қоидаи доштани визаи хуруҷро ба ҳангоми сафар барои шаҳрвандони ин кишвар бекор кард. қоидае ки дар режими Иттиҳоди Шӯравӣ амал мекарду бо ҳадафи назорат аз сафарҳои шаҳрвандон ҷорӣ шуда буд, охирин шуда дар қаламрави шӯравии собиқ дар Тоҷикистон бекор гардид. 9 августи соли 2006 баъди бемории тӯлонӣ дар 59-солагӣ раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон даргузашт. соли 1997 Абдуллоҳи Нурӣ ба намояндагӣ аз Иттиҳоди мухолифони тоҷик дар канори президент Эмомалӣ Раҳмон созишномаи сулҳи тоҷиконро имзо кард, ки ба ҷанги 5-солаи шаҳрвандии Тоҷикистон нуқта гузошт. 9 августи соли 2008 Тоҷикистон ва Фаронса созишномаи сохтмони терминали нави фурудгоҳи байналмилалии Душанберо имзо карданд. терминал дар давоми 2 сол бо 24 миллион евро пули қарз аз ҷумла саҳми Тоҷикистон сохта шуда, дар он меъёрҳои наздик ба як фурудгоҳи байналмилалӣ риоя шудааст. мақомоти Фаронса гуфтанд, терминали байналмилалиро ҳамчун подоши Тоҷикистон барои имкони истифодаи фурудгоҳи Душанбе аз ҷониби низомиёни фаронсавӣ бунёд карданд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 9 август чунин таъин кардааст. шумо хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳонро аз барномаи навиди бомдодии Радиои Озодӣ тамошо кардед. тафсилоти аз ин ҳам бештари матлабҳои моро дар сомонаи Радиои Озодӣ хонед ва тамошо кунед. хайр, то фардо дар ҳамин вақту соат.